ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардуру созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш кунен ки дар ин навор чи аст бардуру. Акиёт дата чизои арзон шагаб мезанем я дата ҷои қазиқ шагаб мезанам. Гӯш кунен. Замини холӣ астай 37000 сомон. Замини холӣ 37000 сомон. Мошинҳои арзон роӣ кардагиан дар мо, ай сабабе ки зур реклама мекунем бардуру мошина мо дароӣ мекунан. Гӯш кунен. Мошин астай, трактори фурӯшӣ астай, хонаҳои заминӣ астай ай 68000 сомон. Я хонаи заминӣ ай оз дар видео гапш мезанам ки дар гиҷо ай. Дукомната квартира астай 120000 сомон. Хулосаи қачизои арзона дидан бояд видеои моро як ҷода ёнбош кунен, видеои моро ба қызиқ то охирша тамошо кунен. Хаяк ягон заминаи мошинаи квартира мехаренда. Аз киҷо хона замин квартира дар кураи дар комментара бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаҳай, мошинаи квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Мисли ҳар вақта я дона лайкира ба ягон мӯза бизанен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Рафтем ака. دوستان عزیز، پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پریووسکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن. ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و نوحه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونن. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نرخ با مصلحت بردرو ایروی کیلو زاویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام ای بو کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویش. دوستان عزیز، نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر را بگیرین. бардурои азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. бисёр вақт комментария даменависем ки ягон замини арзон шава шаҳри Душанбе мода бимон. бардурои азиз на як замини арзон мадароӣ кардан оз ман ҳамаи маълумотша гап мезанам. ин замин бардурои ҷои зур дайне ки хушу гӯш куненда. хулоса замини фичи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пишти бозори Кушонёнда. 4 сотиқ заминда дар хоначаи беремонт ҳам доштай. ов свет ҳастай мега ҳуҷҷатҳоша маслиҳат мекунем. гирди замин маҳкам пулдор бошӣ. бардурои замина мехарӣ я ди хонаш мекунӣ, ҳар моҳ 3000 мегирӣ. بعد 3000 یا وقتی گرفتی بردرو یونباش میکنی. نرخش 250000 سومان میگه، انا سودا میشوه 250000 سومان. خب بردروی عزیز 1,150,000 روبل میشده. نمره تاجیکستانش دم ایمو واتساپ داره، نمره روسیه‌اش دم ایمو واتساپ داره. کسی که بردرو زمین خر باشین، زمین خر مثال ایمی دوشنبه زمین خر باشین، اینا نمره تلفنش زنگ بزنین، قطعی امی اکا مصلحت کنین. زمین جای زور داره که دوستان عزیز، срочно мошини фурӯшӣ грузовой фотонай анас палкадорш будай. соли баромадаш 2012, солои навтаршай, сӯзишвориш саралкай, моторш турбо дора, коробка механик, ана хадавой кузов, мотор ҳамаш 100% будай, балонош 80%, да аккумулятори садак нав часпондагианша. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша бардурои азиз 105000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. 450,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай бардуро ҳардаш номерои Тоҷикистон. касе харидор бошен занг зада маълумоти бештарра бигирен. бошин бардуро зурай бер аз худай. сони азизи хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, дуюм Нагорни. 6 сотиқ заминда 8 дар хона кардагӣ, 3 подвал дора бардро. хонаҳо ремонт кардагӣ мега, ов свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, ошхона, ҳамом, газхона, чойлов ва дарахтҳои мевадиҳандаам доштай. нархша $30,000 мега, савдо мешава. 375,000 сомон мешидай, 1,790,000 рубл. номерои телефонаш ҳастай бардро, номерош имо WhatsApp дора. касе харидор бошен занг зада маълумоти бештарра бигирен.
бардорои азиз мегзарем ба як мошини арзони дига. мошини хубайне ки хафи Любо Матиз будай. соли баромадаш 2006. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. мотораш 1 литр, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кузов балонош созай. адрес бардоаҷону ноҳияи айнида қарор доштай. нархша 22000 сомон мега. мошини камрасход будайне ки мотораш 1 ана дар ноҳияи айни бардро 22000 сомон. касе харидор бошад савдо мешава. 100,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастанд. номерои Тоҷикистон. касе харидор бошад занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Чашмасор, лави раи Калон да будай. 15 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ, хонаҳо беремон будиянд. ана свеч ҳастай, ҳуҷҷатоша 100% мега, забори гирди ҳавлиш рехтагӣ, дарвоза харидагӣ ана фақат мечаспонӣ тамом бардорои азиз. ана 1500 дона смен блоки дига ҳам овардагӣ будиянд. нарша бардорои азиз 68000 сомон мега. касе харидор бошад савдо мешава. 310,000 рубл мешидай. номерои паёнгиш дар имо ватсап дорад. касе харидор бошад занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Хӯросон бихарен. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ Т81 соли баромадаш 2013. сӯзишвориш саралка. мотораш навай, коробка механик. адрес ноҳияи Ҷайҳун, пештара Қимсангир. нарша бардорои азиз 160,000 сомон мега. касе харидор бошад савдо мешава. камбайнаш 40,000 сомонай. ва як телечкаи дига ҳам дора бардорои азиз. хай мисол уша занг мезанед мепарсен. номерои паёнгиш дар имо ватсап дора. касе харидор бошад занг зада маълумоти бештара бигирен. ана трактораш бардорои 160,000 сомон, камбайнаш 40,000 сомон, як телечкаи дига ҳам дора. уша хай занг мезанен мепарсен ай соҳибаш. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, заминаи дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ замина яхе стройматериалаш овардагие. соҳиби замин мега ки ана замин дар шаҳри Кӯлоб қарор дора. 6 сотиқай ов дар баршай свет ҳам дора. нарша бардро 37000 сомон мега. 37000 сомон. касе харидор бошад савдо мешава. 170,000 рубл мешидай. номерош да бардро занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ак мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. бардорои азизи квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, посёлкаи Сомонӣ гуфтагияй. як хонага дар 1 метраш қарор дорад, 28 квадратни метрай. домои пешина ине ки хонара нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира мега ки срочна ана як комнатаи фурӯшӣ доми кирпишне барои аму хона гарма мега. 28 квадрат. нархша 120,000 сомон мега. дар ноҳияи Рӯдакӣ будай. 120,000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. 560,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизи квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. ду комната дар 1 метраш қарор дорад, 70 квадратни метрай.
Думои пешинаи хонаро нав ремонт кардагӣ буданд. Соҳиби квартира мегӯяд, ки дуконатаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон доми детаҷа хонаро нав евро ремонт кардагием. Чизе чората биёр бидро зиндагӣ ки алиш намешава, илтимос беҳуда занг назанен. Алиш намеште бардро 120,000 сомон мега нарша. Дуконата дар ноҳияи Хӯросон 120,000 сомон, 560,000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои Тоҷикистон. Касе харидори аниқ бошен ба зангиш бизанед. дӯстони азизи квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 24 квадратни метр, райони Зарафшон. Думбардро навастройка буда хонаро нав ремонт кардагӣ буданд. соҳиби квартира мегӯяд, ки техпаспорт дора, ову свет, канализатсияи шаҳрияй. хоб айраи калон, ана маршрутка ва автобусо мегзаштан 1 километр дуртар будай. касе харидор боша ба занг бизанед. мега дом 3 этажай, квартира дар 2 этажаш қарор доштай. нарша бардрои азиз 120,000 сомон мега, 560,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азизи квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 25 квадратни метрай, райони Сирдарё, Белинский 4 нависагиай. думои пешина хона ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай, ки квартира ремонт дора. нархша 149,000 сомон мега, арзон мешава, 700,000 рубл мешидай. номерош номерои Тоҷикистон. касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизи квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. думои пешинаи хона ремонт доштай. соҳиби квартира мегӯяд, ки ана квартира дар шаҳри Бохтарай, кӯчаи Ваҳдатда. нархша 190,000 сомон мега, арзон алиш мекадай. касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара мегирен. 190,000 сомон, 900,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст. харидорои аниқ, занг зада маълумоти бештара бигирен. мехонем як гилбазма баъд хайрихиш мекунем. навистай, ки гилат гили варени, хонаҳо якай савду тиҷӣ, нархошон гарени. дӯстони азиз, ебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки замин рӯй кардан аст, ки ҷое ки мошин рӯй кардан аст, ки ҷое ки квартира рӯй кардан бадро ма ҳаракат кардам, нархошона якта ба якта гуфтам. фикр мекунам, ки хая нархҳои зур буд. касе ки пулдор буд дар ҳамин видео ба фикрам ягон чи харида. хай бардрои азиз, аз куҷое ки мисол шумо дар хона, замин, квартира дар кора, дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. бояд бардро дар канали ма подписатсия кунед. вақти подписатсия кардагӣ бошен, иншоалло ки як рӯз не як рӯз ана замин ё хона ё квартираи маҳқулии дилтона меёвем. бардрои азиз, бароям подписатсия кунед, зангулара дар боломиш монен ва амуят дона лайки беплан бароями меҳнатҳои мо биҷихен. гапто надорам. ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азиз, бисёри баъд гап намезанем. то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хайр бардар ҷонон.